ба вилояти Соғ дастгоҳеро оварданд ки об мепошад. ин дастгоҳи аҷоиб обро мисли борон ба сари майсаҳо мерезад. ин таҷҳизот барои замини санглох муфид аст, зеро барои замини серсанг об бисёр масраф мешавад. аммо ин таҷҳизоти нав обро сарфа мекунад. дастгоҳи аврупоиро асосан дар майдони кишоварзӣ истифода мебаранд. бисёр замини зафаровод санглох аст. агар об мемонад бисёр обталаб. мо ҳаракат дорем ки ҳосил зиёд шаваду об камтар бошад. истифода барем. хоҳиш дорем ки дар як сол акалан 5 та дарав гирем. лекин ин якум сол ҳоли натиҷа акнун мебинем. ин таҷҳизоти обпошакро аз давлати аврупо ба ноҳияи зафароводи вилояти Суғд оварданд. насби он охири соли 2019 сурат гирифта буд. тақрибан як сол мешавад ки ба тарзи таҷрибавӣ истифода бурда мешавад. дарозии дастгоҳ 106 метр буда дар як вақт то 150 метр масофа обро мепошад. мақсади мо ҳаминҷа ҳаст ки ин замин камтар санглок бо самоноқ истифода барем бурдани об ин аппарат овардем. лекин шири нағз, шир бо сифат бо алафи нағз сар мекунад. агар алафи нағз набошад, шири нағз бурбаранаш мушкил. ҳоло ин дастгоҳро дар замини бедаи хоҷагии деҳқонии Асилбек мавриди истифода қарор доданд. натиҷаи кори он охири сол муайян мешавад. мутахассисони соҳаи кишоварзӣ бар он назаранд ки маҳз аз ҳисоби ин дастгоҳ дар як сол то 5 маротиба ҳосили бедаро ба даст меоранд. ҳоло то ин рӯз 3 ҳосил пурра даравида шудааст. ҳосили беда асосан барои чорво истифода мешавад. мутахассисоне ки ин таҷҳизоти обпошаки борониро ба Тоҷикистон ворид карданд, мехоҳанд бедаи хушсифатро махсус барои буз парвариш намоянд. мақсади ин аппарат ҳамин хел наздтар алаф гирифтан барои буз. буз бисёр одам фикр мекунад ки буз ҳама чиз мехӯрад, лекин буз ҳама чизи нағзаш интихоб мекунад. барои ҳамин гули беда бисёр нағз мебинад, ҳаракат мекунад ки вай ба сифат бурод бо ин аппарат. ҳоло ин таҷҳизоти аврупоӣ замини хоҷагиҳои ҷамоати деҳоти равшанро дар Зафаробод об мепошад ва ин ягона намуна дар ноҳия аст. чунин таҷҳизоти аврупоӣ дар Тоҷикистон бори аввал дар соҳаи кишоварзӣ насб ва мавриди истифода қарор дода шудааст. натиҷа баъди якчанд моҳ маълум хоҳад шуд. гузориши мафнун Шукурова Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотӣ хабар.